инкишоф ва рушди забономӯзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор омилҳо ҳамбастагӣ дорад. ба даст овардани соҳибистиқлолии кишвар омили аввалин ба шумор меравад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромаду мулоқотҳояшон бо аҳли зиё ва маорифи кишвар ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи меҳвариро зоҳир намуда, таъкид менамоянд, ки мо бояд бо ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамқадам бошем, зеро замони муосир онро тақозо менамояд. албатта ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, хусусан соҳаи илму маориф, ҳамеша дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад. воқеан саъю талошҳои пешвои миллат буд, ки Тоҷикистон бо зиёда аз 150 давлати дунё ҳамкориҳои судмандро дар соҳаи гуногуни ҷомеа ба роҳ мондааст. зеро дар рушди ҳамкориҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳонӣ талабот ба мутахассисоне, ки забонҳои гуногуни хориҷиро медонанд ва аз ин забонҳо дар муоширати ҳаррӯза бо самар истифода баранд. дар ин замина ба хотири рушди ҳамкориҳои дуҷониба ва арҷ гузоштан ба таъриху фарҳанги ниёгони гузаштагон ва баландбардоштани сатҳу сифати забондонии насли наврасу ҷавон, соли 2008 донишкадаи Конфутсий бо ташаббус ва дастгирии муштараки Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин дар назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таъсис ёфта, дар фаъолияти худ ба рушди босуръат ва натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. донишкадаи Конфутсий муассисаи таълимии ғайритиҷоратӣ мебошад, ки аз ҷониби Ҷумҳурии Мардумии Чин дар ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷ бо мақсади таъмин намудани эҳтиёҷоти аҳолии тамоми кишварҳои ҷаҳон вобаста ба омӯзиши забони чинӣ, таҳким додани табодул ва ҳамкориҳои илмиву таълимӣ ва фарҳанги Ҷумҳурии Мардумии Чин байни кишварҳо, тақвият бахшидани муносибатҳои дӯстона, ҳамчунин мусоидат дар рушд ва бунёди ҷаҳони мутаносиб таъсис дода шудааст. яке аз вазифаҳои муҳимтарини донишкадаи мазкур таъмин намудани хоҳишмандони забони чинӣ бо маводҳои муосир, роҳу усулҳои муҳим ва ба талабот ҷавобгӯи омӯзиши забони чинӣ дар саросари ҷаҳон иборат мебошад. нахустин донишкадаи Конфутсий дар ҷаҳон соли 2004 дар шаҳри Сеули, Кореяи Ҷанубӣ расман таъсис ёфтааст. донишкадаи таълимию фарҳангии Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар асоси шартнома миёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва дафтари марказии Институти Конфутсий аз 27 августи соли 2008 таъсис дода шудааст. дар асоси шартномаи мазкур донишгоҳи омӯзгории Синҷани Ҷумҳурии Мардумии Чин ҳамчун донишгоҳи шарик дар таъсиси марказ бо Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамкорӣ менамояд. соли 2009 ифтитоҳи расмии маркази фарҳангӣ таълимии Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон баргузор гардид.
روز 28 سپتامبر سال 2018 مرکز تعلیمی و فرهنگی کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشکده تعلیمی و فرهنگی کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان تبدیل داده شد. روز 9 ایون سال 2022 مراسم افتتاح بنای نو تعلیمی دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان برگزار گردید. باعث خوشنودی است که طی سالهای فعالیت دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان با آموزش زبان چینی توجه زیاد ظاهر گردید. صدها نفر جوانان تاجیکستان زبان چینی را آموخته با کمک دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان و سفارت جمهوری مردمی چین در جمهوری تاجیکستان تحصیل خود را در مؤسسه‌های تحصیلات عالی جمهوری مردمی چین ادامه می‌دهند. سمت اساسی فعالیت دانشکده کنفوتسی را تبادل و همکاری متشکلانه در ساحه علم و معارف و فرهنگ جمهوری مردمی چین با کشورهای خارج تشکیل می‌دهد. همچنین هدف دانشکده کنفوتسی از تعلیمات زبان چینی، آماده نمودن آموزگاران زبان چینی، تامین نمودن موادهای تعلیمی، برگزار نمودن امتحانهای زبان چینی و تصدیق نمودن تکمیل اختصاص آموزگاران زبان چینی، به راه ماندن مشورت‌های اطلاعاتی عاید به معارف و فرهنگ چین، برگزاری چاره‌بینی‌ها وابسته به مبادله زبان و فرهنگ چینی با زبان‌های خارجی عبارت می‌باشد. دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان فعالیت خویش را در پیشبرد تعلیمات زبان چینی در تاجیکستان، تحکیم تبادل زبان و فرهنگ، مساعدت با همکاری‌های مؤسسه‌ها در بخش‌های مختلف میان چین و تاجیکستان و تامین کارخانه‌ها با استعدادهای چینی موقع‌گیری می‌نماید. در دوام 16 سال بنیاد و رشد دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان خصوصیت خاص را به وجود آورد. در مجموع 150 نفر آموزگار چینی فعالیت نموده در طول 15 سال رشد بیش از 38,000 نفر دانش آموزان زبان چینی را تعلیم دادند. تعلیمات زبان چینی از فن‌های تخصصی حتمی و فن‌های انتخابی در دانشگاه‌ها، درس‌های جالب انتخابی در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، فن آموزش زبان چینی از سطح 1 تا سطح 6 عبارت بوده. بیش از 40 لایحه همکاری در ساحه زبان و فرهنگ را در موضوعهای گوناگون به امضا رسانیده در عموم 31 نقطه تعلیمی را به راه مانده است. حالا باشد به یک مؤسسه با نفوذ تعلیمات زبان چینی در تاجیکستان و روزانه درک زبان چینی و فرهنگ مردم تاجیک تبدیل یافته است. دانشکده‌های کنفوتسی کشورهای جهان برنامه‌های گوناگون تعلیمی و فرهنگی را راه‌اندازی کرده، با این وسیله متدهای تعلیمی خاص را تدریجاً ایجاد می‌نمایند. آموزش زبان و فرهنگ چینی امروزها در بین کشورهای عالم مخصوصاً میان جوانان اهمیت مهم را کسب نموده، وسیله رشد و پیشرفت فعالیت انسان‌ها به شمار می‌رود. تا ماه دکمبر سال 2019 جمهوری مردمی چین در 162 کشور و منطقه‌ها 550 دانشکده‌های کنفوتسی و 1172 صنفخانه‌های کنفوتسی تأسیس داده است. انستیتوت‌های کنفوتسی از زمان تأسیس‌یابی این جانب برای ده‌ها میلیون دانشجویان و خوانندگان از تمام جهان جهت آموزش زبان چینی و درک فرهنگ چین خدمت‌رسانی نمودند. همچنین در پیشبرد تعلیمات بین المللی زبان چینی نقش مهم گذاشته به یکی از روزنه مهم آموزشی زبان و فرهنگ چینی در جهان تبدیل یافتند. تحت غمخوری‌های پدرانه سران دولت‌های تاجیکستان و چین، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و جناب سی جینپینگ، دانشکده کنفوتسی زیاده از 10 سال است در همکاری میان دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشگاه آموزگاری سینجیان در پایه دانشگاه ملی فعالیت می نماید. طی سالهای همکاری‌های علمی و بشردوستانه و فرهنگی، از جمله به شرافت فعالیت هدفمندانه دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان، رابطه‌های قوی متقابلاً سودمند برقرار گردیده در بخش‌های مختلف
به سطح بلند شریکی نائل گردیدند. در طول این مدت دانشکده کنفوتسی نزد دانشگاه ملی تاجیکستان فعالیت موفق و پرثمر داشته با تربیت نمودن نسل نورس در فضای علمی و آماده نمودن کادرهای بلند اختصاص زبان چینی در همکاری‌های فرهنگی و دوستانه تاجیکستان و چین سهم ارزنده گذاشته ایستاده است. маркази байналмилалии табодул ва ҳамкории забонҳои хориҷӣ назди вазорати маорифи ҷумҳурии мардумии чин ҳамеша дар самти равобити дӯстона ва ҳамкориҳо бо ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда дар рушди донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон нақши муҳим дорад. зиёда аз 120 омӯзгорон ва волонтёрон ба маводҳои гуногуни таълимӣ, воситаҳои техникӣ ба институти конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон барои тадриси забон ва фарҳанги чинӣ фиристода шуданд. то моҳи майи соли 2022 зиёда аз 600 бурсия барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади таҳсил дар ҷумҳурии мардумии чин ҷудо гардидааст. ҳамзамон зиёда аз 200 нафар хонандагони синфҳои миёна ва болоӣ ба лагерҳои тобистона дар чин даъват карда шуданд ки ҳаҷми умумии сармоягузории он зиёда аз 25 миллион доллари иёлоти муттаҳидаи амрикоро ташкил медиҳад. дар ҳоли ҳозир нақшаи таълимоти забони чинӣ дар тамоми зинаҳои таълимӣ дар донишгоҳҳо, мактабҳои миёна ва ибтидоӣ, муассисаҳои давлатӣ ва дигар корхонаву сохторҳои дохилии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст ки зиёда аз 2000 нафар донишҷӯёнро барои таҳсил дар чин пешниҳод намуда, қисмати аз онҳо пас аз хатми донишгоҳҳо дар сафорати Тоҷикистон дар чин, созмони ҳамкории Шанхай, вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроии президент, раёсати авиатсияи шаҳрвандӣ ва дигар сохторҳо фаъолият менамоянд. дарсҳои рангини ҳунарӣ ва намоиши ғании фарҳанги чин як равзанаи дарки ҷомеа ва мардуми тоҷик барои дарки забон ва фарҳанги чинӣ гардидааст. дар тӯли фаъолияти донишкада то ба имрӯз зиёда аз 1200 чорабинии фарҳангӣ гузаронида шуда ки шумораи тамошобинони он 160 000 нафарро ташкил медиҳад. чорабиниҳои фарҳангӣ ба монанди чин ва тоҷикистон як оила рӯзи донишкадаи конфутсий меҳмонӣ ва ташриф овардан ба ятимхонаҳо ва хонаи пиронсолон омили вориди ҷамъият гардидани донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон гардидааст ки бо ин роҳ қалбҳои шаҳрвандони тоҷикистону чинро бо ҳам мепайвандад. донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон бо корхонаҳои сармоягузории чин дар тоҷикистон ҳамкориҳои густурда дошта заминаи мусоиди таҷрибаомӯзӣ таъсис додааст ва ҳамкориҳо миёни муассисаҳои таълимӣ ва корхонаҳоро дар бисёре аз муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии тоҷикистон аз қабили донишгоҳи миллии тоҷикистон, донишгоҳи политехникии тоҷикистон, донишгоҳи техникии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва дигар муассисаҳо курсҳои омӯзиши забони чинӣ барои донишҷӯёни гурӯҳҳои ихтисосҳои ғайри забони чинӣ кушода шуд ва зиёда аз 500 нафар истеъдодҳои мураккаби касбии забони чинӣ омода карда шуд. барои зиёда аз 200 нафар коргарони маҳаллии корхонаҳои аз ҷониби чин маблағгузоришаванда аз қабили ширкати твеа, ширкати зарафшон курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши забони чинӣ ба роҳ монда барои истихроҷи нафт дар Тоҷикистон, хоҷагии қишлоқ ва дигар соҳаҳо таълими истеъдодро фаъолона амалӣ намудааст. имрӯзҳо ҷавонону наврасони бешумори тоҷик ба ин даргоҳи илм омада забону адаб ва фарҳанги чинро меомӯзанд. фаъолияти пурсамари донишкадаи муштараки конфутсий дар заминаи донишгоҳи миллии тоҷикистон далели равшани сатҳи баланди ҳамкориҳо дар соҳаҳои башардӯстона, маориф ва фарҳанг миёни ин ду кишвари дӯст ва ҳамсоя мебошад. таъсиси донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон дар таърихи омӯзиши забони чинӣ дар тоҷикистон як марҳилаи муҳим мегардид. дар моҳи апрели соли 2009 ба донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон донишҷӯён аз тамоми минтақаҳои тоҷикистон ҷалб гардиданд. дафтари марказии донишкадаи конфутсии ҷумҳурии мардумии чин омӯзгорони соҳибихтисос
ва волонтёроне ки ихтиёран забони чиниро барои тадрис ва сифати забони хориҷӣ интихоб намудаанд ба донишкадаи Конфутсии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҷалб намудааст. то ба имрӯз таълими забони чинӣ дар Тоҷикистон ба марҳилаи нави рушди босуръат ворид гардидааст. рушди таълимоти забони чинӣ аз таъсиси гурӯҳҳои омӯзгорони маҳаллии забони чинӣ ҷудо нашаванда аст. бо мақсади омода ва тарбия намудани омӯзгорони маҳаллии забони чинӣ донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон як қатор курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ ва такмили ихтисосро барои омӯзгорони маҳаллӣ ба роҳ мондааст. донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аз соли 2011 инҷониб омӯзгорони маҳаллиро аз муассисаҳои таълимии гуногуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ки омодаанд ба омӯзиши забони чинӣ машғул шаванд, ба Чин барои иштирок дар курси омӯзиши якмоҳаи забони чинӣ сафарбар намудааст. дар маҷмӯъ 6 гурӯҳ ки аз 122 нафар омӯзгорони маҳаллӣ иборат мебошанд, дар Чин дар курси кӯтоҳмуддати омӯзиши забони чинӣ иштирок ва онро хатм намуданд. курси омӯзишӣ барои омӯзгорони маҳаллие ки забони чиниро дар сатҳи миёна ё болоӣ медонанд. солҳои 2013-2014 донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон 51 нафар омӯзгорро дар 4 гурӯҳ муайян намуда барои омӯзиш дар курси омода намудани маводҳои таълимии забони чинӣ ба донишгоҳҳои Чин сафарбар намуд. ман тӯли 2 сол мешавад ки дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамчунин дар донишкадаи Конфутсий таҳсил намуда истодаам. мо хеле шод аз он ҳастем ки мо чунин имкониятҳо дорем ки дар чунин ҷойҳо таҳсил намоем. дар ҳақиқат донишкадаи Конфутсий чунин маконест ки мо дар ин ҷо илм меомӯзем, забони хитоиро меомӯзем. забони чинӣ яке аз забонҳои пешрафтатарин дар замони ҳозира ба шумор меравад. мо хеле хурсандем, чунин имконият дорем таҳсил намоем ва озодем. ҳамчунин мо аз тарафи донишкадаи Конфутсий аз санаи 14 апрел то санаи 27 апрел дар ҷумҳурии мардумии Чин қарор доштем ҳамроҳи устодонамон ва донишҷӯён аз ҳар донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. мо дар тӯли ин 14 рӯз ҳамроҳи устодамон дар ҷумҳурии Чин дар яке аз донишгоҳҳои калони он ҷо қарор доштем. дар он ҷо инчунин аз 8 давлати узви созмони ҳамкории Шанхай низ вуҷуд доштанд. дар он ҷо ба мо хеле хуб гузашта буд. мо дар он ҷо дарсҳои фарҳангии Чинро меомӯхтем, ба мо меомӯзониданд дар бораи фарҳанги хаттотияшон, дар бораи фарҳанги чояшон. мо аз он ҷо бисёр чизҳоро омӯхтем ва таҷрибаи бисёре ба худ гирифтем ва хеле хурсанд аз он ҳастем ки мо чунин наврасони замони муошир ба ҳисоб меравем ва чунин имкониятҳои зиёде дорем. дар донишкадаи Конфутсия барои мо ҷавонон бисёр ҳам шароитҳои хубу замонавӣ фароҳам оварда шудааст. ба ғайр аз таҳсили забони чинӣ мо дар ин ҷо метавонем ки аз фарҳанг ва маданияти Чин бохабар шавем. ба ғайр аз омӯзиши забони чинӣ имсол стипендияи сафири Чинро ба даст овардам ва ба ғайр аз ин тариқи экзамен квотаи ҳукумати мардумии Чинро низ ба даст овардам. ин боиси ифтихор барои мо ҷавонон аст ва мо ҳам чунин шароитҳои хубу замонаиро дида кӯшиш мекунем ки сатҳи забондонии худро бештару бештар гардонем. донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо мақсади қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти донишҷӯёну хонандагон бо китобҳои дарсии чинӣ, бахусус китобҳои дарсии маҳаллии чинӣ, гурӯҳи омӯзгорони ботаҷрибаро аз Чин ва Тоҷикистон созмон дода, дар якҷоягӣ як силсила китобҳои дарсии чиниро ба забони тоҷикӣ таҳия ва аз нашр баровард. китобҳои дарсӣ барои омӯзиш ва таълими забони чинӣ самаранок истифода мешаванд ва донишҷӯёну толибилмон метавонанд бе ягон мамнуъият дастрасӣ ба ин китобҳоро дошта бошанд.
大家好，我是尤尔菲斯马托，中文名字叫张昌伟，我是塔吉克斯坦民族大学药物研系汉语和计算机4年级的学生。我在孔子学院学习中文已经2年了，除了学习中文以外，我还在孔院学生会工作，帮助孔院的老师和学生们。对我来说，孔子学院不仅仅是一个学习中文的地方，更是让我提高能力、养成好品质的。在孔子学院有和蔼可亲的老师们，他们不仅教我中文知识和中国文化，也告诉了我很多人生的道理。在孔子学院，我有和亲爱的同学们，他们像我的兄弟姐妹，我们一起学习、工作，团结友爱。感谢塔吉克斯坦民族大学孔子学院，我们很高兴有机会学习在这里。институти конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон бо мақсади такмил додани ҳайати омӯзгорони забони чинӣ дар тоҷикистон ва омода намудани омӯзгорони маҳаллии забони чинӣ як қатор барномаҳои курсӣ такмили ихтисоси омӯзгорони маҳаллии забони чиниро дар чунин шакл таҳия ва амалӣ намудааст. курси такмили ихтисос барои омӯзгорони маҳаллии забони чинӣ ки маълумоти ибтидоии забони чинӣ доранд аз соли 2011 инҷониб институти конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон омӯзгорони маҳаллиеро ки хоҳиши машғул шудан ба таълимоти забони чиниро доранд аз муассисаҳои таълимии мухталифи ҷумҳурии тоҷикистон барои ширкат дар курси такмили ихтисоси якмоҳаи забони чинӣ дар ҷумҳурии мардумии чин пешниҳод намудааст. дар донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон ба мақсади қонеъ намудани ниёзҳои шуғли корӣ дар тоҷикистон, мусоидат ба шуғли хатмкардагони донишгоҳҳои тоҷикистон ва эҷоди як платформаи табодули истеъдодҳои мухталиф соли 2015 маркази роҳнамоии шуғли аҳолӣ дар тоҷикистон таъсис дода шуд. ин марказ асосан ба омӯзандагони забони чинӣ роҳнамоии касб ва маълумотҳо оид ба кор таъмин менамояд. тибқи эҳтиёҷоти ҷалби корхонаҳо, донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳар сол мунтазам маълумотҳоро дар бораи ҷалби коргарон нашр мекунад ва беш аз 200 нафар донишҷӯёни донандаи забони чиниро тавсия додааст. самтҳои нави ҳамкорӣ миёни муассисаҳои таълимӣ ва корхонаҳо пайваста тақвият ёфта, омӯзиши касбӣ ва нақши рушди донишкадаи конфутсий дохил карда мешавад. барои корхонаҳо дар омода намудани нафароне ки забони чиниро медонанд кӯмак расонида, барои забономӯзон имкони бештари шуғл фароҳам меоварад. номи ман ҷу тинг тинг ва бо забони тоҷикӣ табассум аст. ман аввалин бор моҳи сентябри соли 2017 ба тоҷикистон омадам. 5 соли қабл дар донишкадаи давлатии омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент кору фаъолият намудам. дар аввал аз сабаби он ки забони тоҷикиро намедонистам каме мушкилӣ мекашидам. урфу одатҳои маҳаллӣ бароям ноошно буд, вале мардуми маҳаллӣ нисбат ба ман муносибати гарму самимӣ доштанд. роҳбарони муассиса, ҳамкорон ва донишҷӯён кӯмаки зиёд мерасониданд. ин муносибати онҳо маро ки дар кишвари шумо қарор дорам водор намуд ки самимият ва меҳмоннавозии мардуми тоҷикро эҳсос намоям. гурӯҳи донишҷӯёне ки ман ба онҳо дарс мегӯям ҳамеша дар сатҳи баланд одобу ахлоқ нишон медиҳанд. онҳо нисбат ба омӯзиши забони чинӣ шавқу рағбати беандоза доранд. ман дар вазифаи хеш содиқона фаъолият намуданро идома дода ба бештари ҷавонони тоҷик ки мехоҳанд забони чиниро аз худ намоянд кӯмаки хешро мерасонам. 帮助更多热爱汉语的塔吉克斯坦学生学好汉语。من تاجیکستان رو دوست می‌دارم. донишкадаи конфутсий назди донишгоҳи миллии тоҷикистон барои рушди дониш ва фаҳмиши донишҷӯёну толибилмон дар бораи давлати чин ва фарҳанги анъанавии чин курсҳои гуногунро пешниҳод намудааст. донишкадаи конфутсий 13 курси санъат ва фарҳангиро пешниҳод мекунад.
рақс, суруд, мусиқӣ, бо асбобҳои халқӣ, хатотӣ, наққошии чинӣ, опера, санъати ҳарбӣ, одоб, коғазбурӣ, бофандагӣ, ошпазӣ ва ғайра. дар ин курсҳо ҳар сол садҳо нафар донишҷӯёну толибилмон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. донишкадаи Конфутсий доираи васеъи чорабиниҳои маърифатӣ ва фарҳангиро ташкил намуда, донишҷӯёнро барои иштирок дар озмунҳои байналмилалӣ ҳавасманд мекунад. ин фаъолиятҳо лексияҳо, хатотӣ, плакатҳои деворӣ, рақс, мубоҳисаҳо, намоишҳо ва озмунҳои тарроҳиро дар бар мегиранд. ба фаъолиятҳо, лексияҳо, хатотӣ, плакатҳои деворӣ, рақс, мубоҳисаҳо, намоишҳо, тарроҳӣ ва дигар озмунҳо дохил мешаванд. дарсҳои забони чинии донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамасола дар ду нимсолаи баҳорӣ ва нимсолаи тирамоҳӣ баргузор мегардад. дар давоми ду нимсола донишҷӯён ба ғайр аз омӯзиши забони чинӣ ҳамчунин ба омӯзиши фарҳанги чин низ ҷалб карда мешаванд. дар баробари дарси забони чинӣ мо дарсҳои фарҳангӣ аз қабили санъати чой, рассомӣ, хатотӣ, рассомии миллии чин, суруду рақс дорем. илова бар ин дар донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дастаи санъаткорон ҳаст ки аз донишҷӯёни донишкада ва омӯзгорон иборат аст. мо дар чорабиниҳои зиёди фарҳангӣ шаҳрӣ иштирок менамоем. ҳунари санъату фарҳанги ҷумҳурии мардумии чин ва ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунем. консертҳо, барномаҳои ҳаҷвӣ, намоишномаҳо низ ташкил карда мешаванд. дар ҳамкорӣ бо сафорати Чин дар Тоҷикистон, Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, озмунҳои гуногун ва чорабиниҳои фарҳангӣ аз қабили озмуни пули забони чинӣ барои донишҷӯёни донишкадаву донишгоҳҳо, озмуни пули забони чинӣ барои хонандагони мактабҳои миёна, инчунин чорабиниҳои фарҳангӣ дар мавзӯъҳои рӯзи Институти Конфутсий аз ҷониби донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ташкил карда мешаванд. ҳамасола донишҷӯёни мо дар озмунҳои зиёди ҷумҳуриявӣ аз қабили озмуни маъруза бо забони чинӣ, пули забони чинӣ, хатотӣ, рассомӣ иштирок менамоянд. ҳамасола бо дастгирии Сафоратхонаи Ҷумҳурии Мардумии Чин дар Тоҷикистон ва дастгирии бевоситаи роҳбарияти Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар зинаи донишкадаи Конфутсий назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон озмуни ҷаҳонии пули забони чинӣ ҳам миёни додталабон ва ҳам миёни толибилмон ва ҳам миёни донишҷӯён баргузор мегардад ва чунин имтиёз аст ки дар натиҷа ғолибони ин озмун ба Ҷумҳурии Мардумии Чин сафар намуда дар миёни донишҷӯёни зиёда аз 120 давлат Ҷумҳурии Тоҷикистонро маърифӣ менамоянд. донишкадаи Конфутсий аз замони таъсисёбӣ то ба имрӯз барои қонеъ кардани талаботҳои шаҳрвандони Тоҷикистон вобаста ба омӯзиши забони чинӣ фаъолияти назаррас намуда, пайваста ба талаботи бахшҳои маориф ва илмҳои гуманитарӣ миёни Тоҷикистон ва Чин мусоидат кардааст. дар муддати зиёда аз 10 соли фаъолияти донишкада бо суръати тез тараққӣ карда, натиҷаҳои назаррас ба даст овардааст.
من طولی 12 سال در دانشکده کنفوسی کار و فعالیت داشتم. من شاعر اونکی همکاری تاجیکستان و خیتای در ساحه معارف و فرهنگ پیشروی زیاد داشت.每当我坐在空营的教室学完一节中文课时，我觉得孔子学院习知识的源泉源源不断提供给我中文知识。每当我参加完空营的比赛时，我觉得孔子学院助力我提高和成长，让我羽翼丰满，展翅翱翔。每当我和同学们在一起学习玩耍时，我觉得孔子学院让我收获了友谊，收获了家人。家是一个简单的汉字，却有用非凡的意义。家是一个温馨又能给予寄托和希望的名字。有了家，才不会迷失方向。我希望中他友谊万岁。 донишкадаи конфутсий аз ҷониби донишгоҳи омӯзгории синзияни ҷумҳурии мардуми чин таъсис дода шуда ҳамчун бузургтарин муассисаи омӯзишии забони чинӣ дар тоҷикистон ба сифати таълим аҳамияти хоса дода барои ҳавасмандгардонии донишҷӯёну толибилмон таваҷҷӯҳ зоҳир намуда як қатор тадбирҳоро амалӣ менамояд то дараҷае аз худкунии забони чиниро таъмин менамояд. мақсад аз ин тадбирҳо беҳтар намудани сифати таълим мебошад. бо ҳамин мақсад пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ низ диққати асосиро ба соҳаи маориф ва илм равона намуданд. вазъи имрӯзаи муносибат ба забон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои омӯзиши забони англисӣ, русӣ ва чинӣ дар низоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, миёнаи касбӣ ва олӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста таъкид мекунанд ки муносибати сиёсӣ ба забон дар баробари забони тоҷикӣ ба дигар забонҳо низ ҳуқуқи фаъолияти баробарӣ фароҳам меорад ва имкон медиҳад ки онҳо низ омӯхта шаванд. вобаста ба ин бояд тазаккур дод ки донистани забонҳои хориҷӣ аз он ҷумла забони чинӣ муаррифгари тоҷикистони соҳиби истиқлол дар ҷумҳурии мардуми чин маҳсуб меёбад ки давлат ва ҳукумати тоҷикистон ба омӯзиш ва такмили он дар асоси барномаҳои давлатӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир менамоянд.